Салом алейкум. Вале. Хита муаррифӣ мекард. Эверести Ҷавик. Саломат бошӣ. Раҳмат ки ба офиси майдони батл омадӣ. Мақсадай омадан? Мақсади омадан Макс 98 визифша қабул кардана. Агар ки хоҳад ба мақсад батл мекунем, нахоҳад визиф касе қабул кунад. Мақсад визифи Макс 98 худат сеҳ муддам мешӣ ки қабулкунӣ омадай. Эндеин қабул кардагиай бо фах. Яке агар шава Макс 98 наметавонад ҳар сеҳ шуморо қабул карда. Ҳамин сабаб яке шава ё ки эндеин кати ё ки фах кати месанҷем тона. Якум бар омад мешава. Якум бор. Реп хондагӣ ягон бор. Бисёрай. Бисёрай. Рептиҷида? Рептиҷидам ҳастам. Хорошо. Неке ячира гуфтум бифаҳмонумуд. Мақсад ҳами шахсое ки якум бор батл мебироянд, видеошона ман дар канал партофтум. Комментарияда бисёр менависанд ки ҳамин бачаҳое ки якум бор мебиёянд баромад мекунанд, ақаллан ягон гарде ҳам бошад, ай маҳорати худ дарак медоданд. Мақсад бисёриётона дидагӣ нестанд бачаҳо чӣ кардагӣ нестанд. Агар илоҷиш боша, ягон мисра барои тамошобинони майдони батл мехондӣ. Ина гӯш кар. Дар дастам шамшери тезанас мекунам ба хилора ма якта якта мекашам шестакова шағолора бисёр намемуна партоян марден рӯбарӯ бироян мо аз шумо метарсем интизорем ку биёем ку я бугу дарди дилта мо чӣ корат кардаем нисбати мо ба хеле чӣ мо шикофат кардаем май қафонам ёк додана рӯ парушиден риден мо аз шумо наметарсем мо ба пештона омадем омаду дидем ҳаматона ки шумо чӣ хеле одаме фаҳмидем ки шумо ба хеле фаҳмидем ки ноодаме шикастан мехоҳӣ мара агар не тайёри таби гапои ма чотки мия мия баробари бит ранги таъриф намекунам химат пеши одамо фанаткои репи мо арусакои шумо ина охирон гапи ма душмани ма интизор ша арусита да пеши ма кашид резини изор ша шавака гап нестай брат. Раҳмат. Маълумае ки талант дар даруни ҳамин як қопча ҷамъ шидагию намхе бояд бикафада. Трекое ки запис кардагӣ аслан чӣ халиян? Ошиқиян ё ки ҳамхали мақсад рас ҳамин соҳада рафтӣ бояд дар батлам як бор хита бисанҷӣ. Яке дар иҷа ҳам ягон раҳи успех меёбӣ. Гап нест бародар раҳмат барои омадагӣ як бори дигар барои ина муҳтарам комментаршиков подписчикои канали майдони батл. Чӣ хеле ки шумо хоҳиш карде бачаҳое ки мебиёянд ноунейм ном кардагиантона ноунейман як бор маҳорати худшона ба 4, 8, 16 мисра бояд маҳоратшона нишон диҳанд. Не бародармон маҳоратша нишон дод ва ма боварии комил кати гуфта метавонам ки ин ҳамон маҳоратее ки мақсад ҳаққи иштирок дар батла дорад. Таланти хубай дастгириш мекунем ва интизор мешем батли ки қабул куна батлтау ягон оппонент ёвемтау ба майдони батл броремта. Раҳмат бародар. Чӣ гуфтанӣ бо? гуфтанем касе ки таланти мар данӣ мехоҳад канали худам аст Эверест официал медорам ҷа чи таланти дорам ва чӣ хеле нашод андера ошикаям аш анҷа дида метавонем касе ки мақсад мефаҳмад бифаҳмад таланта не ки ман қад гуфтанем ки бояд ҳанара нишон будам дар талант ма нишон будам ки аммо агар Макс 98 қабул куна накуна қатъи касе ки ҳамин визифа ола қабул мекуна иншоалло ки ягон шоҳи зури зур мегзаронем. Раҳмат. Саломат бошӣ.